ҳам дар Аврупо, ҳам дар Осиёи Миёна будам. Бурди ман чи аст ки ман аҳамият намедиҳам. Оёҷи ман баромадааст аз ҷи каро андозам. Ман дар коллеҷи Унитре Милано таҳсил мекардам. Чӣ гуфтед ама? Вай гоҳ вақт мешавад хеле мегардам. бале. Ҳам хеле савол намекунам. Ман худам ҳунарманди операсаро ҳастам. Сараввал мехоҳам мард ҷиддӣ бошад. Хуб бо ман фаҳмост ки бояд меҳрубон бошад, вале худ бояд марди ҷиддӣ бошад, қавиирода бошад. Дадададан. Ана. Барои дуэт сароидан аз тарафи кӣ буд? Аз тарафи устод Мирмафтун буд. Туҳфаро аз мо аз канали Тоҷикон групп ба шумо. рамазон моҳи муқаддас мебошад ва ширкати Соф Савдо маҳз ба хотири моҳи шарифи Рамазон 20% тахфиф эълон мекунад. Дорои Алҳадая ба намуди капсула ва равғане ки ҳатто Абиб Нурмагомедов ба шумо тавсия медиҳад пешниҳод менамоем ки барои нест кардани кирн, баровардани ришу мӯи сар, агар шумо хароб ҳастед ва мехоҳед фарбеҳ шавед, пас аз дорои бетса, протеин ва гейнерҳои Соф Савдо истифода баред. доғҳои сафеди пӯст ва хубтар кардани биноӣ кӯмак мерасонад. Доставка ба ҳамаи шаҳрҳои Русия. Дар шаҳри Москва ва Санкт-Петербург офисҳои калони ин ширкат қарор дорад. аз номи канали Тоҷикон групп муроҷиат намуда тахфифи иловагӣ ба даст доред. салом азизонам, моҳи шарифи рамазон ба ҳар яку яки шумо муборак бошад. Инак барномаи ифтор боз дар меҳмонии шумо ва имрӯз дар меҳмонии мо дар барномаи ифтор хоҳараки азизу мушфиқам, хонуми бениҳоят хушгил, санъаткори бениҳоят мумтоз ки овози ӯ ҳамаи моро мафтун гардондааст, хуҷастаҷони азизам. Салом хуҷастаҷон. Салом. Ташаккур мегӯям барои ин ки барномаи моро рад накардӣ ва меҳмони имрӯзаи мо шудӣ. Ташаккур апай муваффақият. Хуб хуҷаста, ман пурсиданӣ будам ки барои ифтор чӣ гуна ғизо барои мо омода мекунем? Сараввал мехостам саломи худро ба кулли бинандагон бирасонам. имрӯз ман мехостам тайёр кунам ғизо ном дорад чахохбили. Ин ғизо аз ғизои гурҷӣ аст. Яъне Грузия. Чахохбили ин ғизоро аслан аз фазан тайёр мекунанд. Барои ҳамин хохоби яъне маънияш аз забони гурҷӣ ба тоҷикӣ фазан. Вале бо тамоми намуди паррандаҳо мешавад тайёр карда. Мо имрӯз интихоб кардем гӯшти мурғро. Хуб ва фикр мекунам бисёр болаззат мешавад. Албатта агар хуҷаста тайёр кунад, чун хуҷаста ба ҳар коре ки даст занад он ҳам болаззат мешавад, ҳам хеле хубу ҳам бениҳоят ҳамаи мо сарфароз мешавем. Ташаккур, ман кӯшиш мекунам. Хуб мо омода ҳастем ва хуҷастаи азиз аллакай дегро таспон карданд. ҳозир ба фикрам равғанро меандозед. Бале, мо аввал мурғро бояд тоза кунем. Дег метаспад, баъд равғанро меандозем. Марҳамат. Хуб мешавад ки мурғи зиндаро гирем. Мо ин лаҳза гирифтем почаҳои мурғро. Хуб хуҷастаҷон ҷон, шумо чанд сари сол дар ҷодои санъат ҳастед? хуб аз соли 2012 якумин бор ба саҳна баромада будам. Мешавад 9 сол. 9 сол. Офарин. Ташаккур ва апаҷон. аз рӯи шунидам шумо дар ин 9 соли эҷодиятон бисёр мамлакатҳоро низ дидаед, яъне дар он ҷашнвораҳову ҳамчун меҳмон даъватӣ будеду ва дар саҳнаи онҳо ҳам ба фикрам оҳангу суруди худро сароида. Бале, дар зиёд давлатҳо будам ман, дар зиёд рӯзҳои фарҳангии Тоҷикистон, дар зиёд давлатҳои хориҷ, ҳам дар Аврупо, ҳам дар Осиёи Миёна будам. Мардуми унҷо
чигуна истиқбол гирифтанд? خب میخوام اول بگویم که برای من همچون یک دختر جوان، همچون یک تاجیک، همچون یک فرزند استقلالیت بسیار ننگ زیاد است که من میتوانم، برای من همین امکانیات رو دادند که من میتوانم صنعت و فرهنگ ملت عزیزم رو بهر دیگر دولت ها در خارج دولت نشان دهم. من بسیار خرسند هستم و خب فهمو است که از فرهنگ بلند تاجیک اون کسا همه وقت بهره‌ور میشوند. بله، یعنی شما در گویم رویه هم اوپرا فروت یعنی ایجاد کردگی هستید و هم در استرادا. بله من خودم هنرمند اپرا سرا هستم. کسب من مکتب اپرا است و غیر از اپرا در دیگر ژانرها خودم رو میسنجم. بله. از روی شنیدم و از اونی که من خبر دارم شما در ایتالیا نیز تحصیل کردگی هستید. بله، من با سال 2012 در یکی از شورابینی‌های سطح جمهوری دولتی با سفارش رهبری دولت بله مرا روان کردند برای تحصیل به دولت ایتالیا به شهر میلان. در آنجا من با دستگیری بسیار استادان تحصیل کردم. بسیار مینداری خود را به استاد الهام خالقов میگذارم که در آنجا همچون پدر در بر من بودند. دیگه ما تسبید تا گوشت را ما ریزه کردنم من روغن را میاندازم. باشد من به شما من کمک میکنم وزیر. شما توانید گوشت را ریزه کردن مایلش چرا نه؟ هم گوشت ریزه میکنم و هم به خجسته سوالای خود را نیز میدهم. خجسته جان ببینید وقتی که شما در ایتالیا تحصیل کردید یگان دشواری براتون پیدا بود؟ سراول دشواری اساسی برای زبان بود. برای زبان. دانستن زبان. خب که مرا ناگهان روان کردن من وقتی پیدا نکردم که زبان ایتالیایی را کنم. کوشش می‌کردم با زبان انگلیسی حرف زنید. با ایما و اشاره. شما چند سال در اونجا تحصیل کردید؟ من مدتی قریب 1 سال در اونجا بودم. آفرین 1 سال. ببینید یعنی در شهر میلان در ایتالیا که این خود یک مملکتی هست که در آنجا به نهایت اپرا سرایان مشهور دنیا یعنی هم یعنی صنعت خود را باز هم بالاتر میگردونند و با خجسته عزیزی ما همین گونه امکانیت هم شد که در ایتالیا در شهر میلان در یکی از کنسرواتوریا با فکرم نه من در کالج یونیتری میلانو تحصیل میکردم. خب میخواستم بگویم که در خوراک چخاخبیلی ما باید روغنی سلیوچنی استفاده بریم. اگر از روغن‌های میده باشد یعنی ماسکوی شدرایلیتا بله. اگر ماسکوی کم باشد میشود یک تاش رو ما که از ما که کلان است ما نیمش رو در آنجا وارد میگردونیم. ممکن باشد؟ تشکر. خب خجسته جان یعنی 12 سالی که شما در این جاده کار میکنید در این 12 سال با فکر میکنم همچون خانمی دختر خیلی زیبا قشنگ نیست با پرابلم های زیاد هم دچار شدگی هستید. یعنی رقابت یعنی حسودی و فکر میکنم برای خجسته ایمانی تا حال صد هم میبرم. شاید باشد. اما گفتنی هستم که برد خجسته در آن است که خود یک دختره که به نهایت مکسریش است، خاکسار است، یعنی صمیمی است و برای همین من شاید خجسته رو به نهایت دوست می‌دارم. دیگر رو از من ناراحت نباشم. خجسته رو با مثل خواهر خود دوست می‌دارم. تشکر. در وقتی که شما حس کردید که رقابت هست چگونه عملهای خود رو شما یعنی با کار بردید؟ خب میدونید بردی من چی است که من اهمیت نمیدیم. من سرم خم از پس کاری خودم هستم. آفرین. موسیقی صنعت یا موسیقی خودش این غذای زندگی من است. من میدونم که من به موسیقی شاید بله زنده هستم. بله این نه تنها در موسیقی هم در وجود من است هم در پوست و استخوان من است. برای همین من این کارو برای خودم میکنم، برای مخلصان میکنم که مرا گوش میکنند، برای شنوندگان، برای مردم تاجیک. خب من کوشش میکنم که خب کمی هم باشد
нақши худро дар ҷодаи фарҳангу санъати тоҷикистонам бигузорам. дар ҳақиқат вақте ки ман хуҷастаро на он қадар хуб мешинохтам, аммо симои ӯро дар телевизион медидам, яъне консертҳое ки ӯ иштирок мекард дар он ҷо медидам. Барои ман хуҷаста яъне як духтаре буд ки бениҳоят гӯем ғурури бале такаббур буд, яъне каме аз баланд аз боло нигоҳ мекард. Ман ҳамин гуна фикр мекардам ки хуҷаста ҳамин гуна духтар аст. Вале вақте ки мо бо ҳам шинос шудему, бо ҳам суҳбат кардем ва кори якуми мо яъне шиносои мо дар клипи хуҷастаҷон буд, дар палаисор. Дар он ҷо ҳам суҳбат шудем. Баъди вай як муддате гузашт, боз дӯсти мо Хуршед Сатторов моро боз наздиктар шинос кард ва аз он ҷо ман дар ҳақиқат дарк кардам чӣ гуна метавон аз канор гуфтан, баҳо додан ба шахси эҷодкор вақте ту ӯро хуб намешиносӣ. Яъне ба назарат намояд ки ӯ бениҳоят такаббур аст, ӯ бениҳоят яъне ҳар касқа ки ҳарфе намезанад. Аммо ин гуна набудааст. хуҷастаи азизи мо ба мисли ҳамаи мову шумо бандаи худо аст ва заминиву хоксор аст. хуҷастаҷон, медонед ман аз рӯзе ки бо шумо шиносоӣ пайдо кардам, яъне аз эҷодиёти шумо хабар дорам ва ба наздикии шумо як дуэте офаридед бо сарояндаи машҳури ҷумҳурии Афғонистон Мирмафтун. Якта дуэт нест, се то дуэт, тасаввур кунед, се то. Ва бигӯяд ки ҳамин пешниҳод барои дуэт сароидан аз тарафи кӣ буд? Аз тарафи устод Мирмафтун буд. Рӯзе оно ба Тоҷикистон ташриф меоранд ва ҳамон рӯзе ки парвоз карданд, баъдаш ба ман занг мезананд ки ман Мирмафтун ҳастам. Ман уман дар гӯшаи хаёлам намеомад ки устод маро мешинохтанд. Ки он кас бо забони худ гуфт ки ман туро 4 сол аст мешиносам ва гуфтам ман ҳатман Тоҷикистон ки биём бо ҳамин духтар ман суруд месароям. Хуб ҳамин таврам шуд. Ва ҳамин гунаам шуд. Дар муддати 2 рӯз мо 3 сурудро сабт кардем. Офарин, дар байни 2 рӯз. Ва барои ҳамин хари саросимаам ки будем, барои ҳамин ман фикр намак мекунем. Хоб. Яъне дар байни 2 рӯз шумо 3 сурудро омода кардед. 3 сурудро омода кардам, бале. Сабт кардем ва ҳам сабти овоз, ҳам сабти видеоӣ. Хоб. Ва баъд дар каналҳои дар ҷашни Наврӯз, дар шаби ҷашни Наврӯз аз телевизиони Орзуи давлати Афғонистон пахш гардид ва баъдан дар YouTube низ онро пахш гардонидам. Хоб, мо гӯштро меандозем. Хоб. фикр мекунам ғизое ки ҳозир хуҷаста тайёр мекунад хеле болазиз мешавад, бомазза мешавад, чун худаш ба ғайр аз оне ки бениҳоят ҳунарманди хуб аст, яъне сарояндаи беҳамто аст, боз бубинед кадбону ҳам ҳаст. Кадбону не, чаро кам-кам. Ман пеш аз барнома ба хуҷаста гуфтам ки имрӯз ман якумин бор аз даст ту ғизо мехӯрам ва фикр мекунам хеле ғизои балаззат. Хоб, мо мурғро андохтем. Тақрибан чанд дақиқа дар кор барои омода шудани ғизои анамин чахохбили? Бо таф доданаш ҳамаш ман фикр мекунам 1 соат кофӣ аст. 1 соат? Бале. Беҳтарин. Ман инҷо намак кам карда будам, барои мин боз меандозам. хуҷастаҷон, ман аз он дуэте ки шумо мегӯед, яъне бо Мирмафтун 3 сурудро шумо омода кардед, бо ҳам сароидед. Бале. ва ин пешниҳод аз тарафи оғои Мирмафтун буд. Устод Мирмафтун буд, бале. чаро интихоб дар шумо ғалтид? Ман намедонам, ҳамин хел устод гуфтам ки маро муддати 4 сол маро мардуми Афғонистон мешинохтанду гӯш мекарданд сурудҳои маро. Ман бисёр хурсанд ҳастам. ҳамин хел тақдирам. шумо медонед ки бисёри сарояндаҳои мо низ орзуи бо чунин
сароянда аз ҷумҳурии Афғонистон бо Мир Мафтун ҳамкорӣ дошта бошанд, вале Мир Мафтун шуморо интихоб кард. Яъне ӯ аз сурудҳои шумо хабар дошт, аз эҷодиёти шумо хабар дошт ва фикр мекунам ба ӯ бениҳоят сурудҳои шумо писанд омад ки бале ҳаминтаврам худаш пешниҳод кард ки бо хуҷастаи азизи мо дуэт сарояд. бале Хуҷаста мо гӯштро андохтем ва интизор мешавем то ҳамон лаҳзае ки сурх шуда хушрӯ бипазад. ҳозир мо то ҳамон вақте ки гӯшт пухта истодааст, мо пиёзро реза мекунем. хуҷастаи азиз ҷон, бигӯед ки дар мардҳо шумо кадом сифати онҳоро зиёдтар яъне қабул доред? ой зиёд сифатҳоро зиёд сифатҳоро. сараввал мехоҳам мард ҷиддӣ бошад. ҷиддӣ бошад дар зиндагӣ хуб бо ман фаҳмост ки бояд меҳрубон бошад, вале худ бояд марди ҷиддӣ бошад, қавиирода бошад. ҷиддиву қавиирода. Меҳрубон. дар шумо ҳамин гуна мард ҳаст? Не, айни ӯ мутаассифона нест. фикр мекунам ҳоло ҳамаш аз пеш аст. Шумо бениҳоят ҳоло ҷавон ҳастед ва ман ҳис мекунам ки дар ҳаёти хуҷастаи азизи ман як марде пайдо мешавад ки дар ҳақиқат ба мисли суханҳои худаш қавиирода бошад, ҷиддӣ бошад, худо хоҳад қалбаш пок бошад. як бӯй бамазза аллакай ба димоғам мерасад. фикр мекунам то ифтор ин омода мешавад ин ғизо. бисёр ҳатмист ки ҳаҷми пиёз бояд зиёд бошад. чӣ қадар килое ки шумо гӯшт андохтед, ҳамон қадар кило бояд пиёзам бошад. яъне 2 кило агар мо 2 кило гӯшти мурғ андохтем, 2 кило пиёз бояд бошад. барои ки ин аслан фикр мекунам пиёз боз худаш ҳам фоида дорад. бале ин таъми худро ба мазза мекунад. бале баъди пиёз шумо боз кадом чӣ мегӯянд? ҳозир ман ба шумо мегӯям. як дақиқа ман инро хобам. яъне бубинед бо равған низ равғани маскагӣ таъмаш дигар аст ва ранги ана ҳамон ғизо ҳам дигар аст. хеле аҷиб. медонед дар моҳи шарифи рамазон аслан дар ифтор бояд ғизои сабук хӯрем, яъне истеъмол кунем ва фикр мекунам ин яке аз ғизоҳое ҳаст ки дар ҳақиқат сабук астаст, сабук ҳазм карда мешавад ва ба меъдаи худ ҳам мо зарар намерасонем. хуҷастаҷон, яъне баъди пиёз хоб ман пиёзро андохтам. мо ҳамон лаҳза интизор мешавем ки пиёз ҳам хуб бипазад ва баъдан мо меандозем ҳамидори аз пӯст тоза карда шуда. чӣ тавр шумо метавонед аз пӯст тоза кунед осонтар шавад? метавонем дар даруни оби ҷӯш андозем ва баъдан пӯсти онро гирифтан осонтар мешавад. шумо худатон медонед. шумо инро майда намекунед, ҳамин хел меандозам. бале аҷиб бениҳоят аҷиб. беҳуда номи ғизо яъне чӣ? чахохбили. бисёриҳо фикр мекунанд фарқ мекунад бо чиханбили. Не, ин чиханбили нест. ин чиханбили нест. бале чихире ки ман гуфтам. чиханбили аз чахохбили аз чӣ фарқ мекунад? яъне фарқияташон дар чӣ аст? ман чиханбили напухтам, намедонам. намедонед? наметавонам пухта. хоб ман мехостам фаҳмам хуҷаста орзуи дар ягон филм нақш офаридан дорад? пеши шумо актриса гуфтан намедонам шояд шумо бо ман дар як клипи ман бозӣ кардед. ман кам метавонам ба рол даромада. қоил ҳам шудам вақте ки бо хуҷаста дар клипи дуюмаш он ҳам ки дуэт буд бо хаёмбеков ва мо ҳарду хуҷаста духтари маро мевозид ва мо дар саҳнаи театр нақш меофаридем ва хуҷаста аз уҳдаи ин хеле хуб баромад. аслан санъаткорҳоро мешиносам ки каме аз ин хиҷолат мекашанд ё худро нороҳат ҳис мекунанд, аммо хуҷаста дар саҳна озод буд ва ҳис мекард ки бале дар ҳақиқат ман дар ҳолати додашуда. яъне бубинед хонуме ки саропо ҳунар аст. саропо ҳунар аст ва лутфе ки дорад нисбати ҳамаи мо хеле барои ман ҳамчун мупайкар гарон аст, чун
дӯсташ медорам, қадраш мекунам, ҳамчун хоҳари худам. вале шумо фикр накунед ки бале хуҷастаро даъват кардан ва якум барномаро бо хуҷаста оғоз кардан дар ин ҷоям ана ҳамин хел яъне хоҳарбозиву не, гап дар он нест. гап дар он ки худи шахс вақте ки самимӣ аст, қалбаш пок аст, хоҳӣ нахоҳӣ, албатта ки ӯро интихоб мекунӣ, албатта ки ӯро даъват мекунӣ. поча тарафи ҳамон кас рафта мегирад. хуб, чунки мо медонем чӣ қадар таърихи бой дорем мо. бале хеле мехоҳам ки аз ҳамин таърихи мо, аз ҳамин достонҳое ки мо дорем, режиссёрҳои мо истифода бурда филмҳо кунанд, мисли он филмҳое ки буд Рустаму Суҳроб бу дигар хуб ин бисёр аз тарафи ман калон гап мешавад. вале ман орзуямро гуфта истодам ки ман мехостам ягон нақши ягон бонуи таърихиро таърихи ба мисли Хуррам Султан. хуб бале. хуб фикр мекунам шумо ба орзуятон мерасед, чун аз шунидам ҳастанд ҳамин гуна проектҳое ки бояд дар оянд як филми таърихӣ гирифта шавад ва ҳатман ки дар он ҷо чеҳраи алал хусус ба мисли Бону, Малика ва ҳамаи ин дар хуҷаста ҳаст. ман шод мешудам агар ман Маликаро бозӣ мекардам, ман духтари шуморо, хуҷаста духтари маро духтаро беҳтарин мешуд. хуб, чуноне ки дидед пиёз соки худро баровард. бовар кунед оби даҳанам рафт. соат чанд шуд? ҳозир вақти рӯзакушоӣ шуд. соат бо иҷозати ҳамаи шумо мо ният карда рӯзаи худро мекушоем. чакаса буд? Да. худоро шукр. шумо хуб помидор андохтез, боз тамак меандозед? бале бале. барои чӣ? чуноне ки ин хӯрок хай ба ин хӯрок ягон хел об андохта намешавад, бульёну ин тавр чизо надорад, ин дар ҳамон соки худ пухта мешавад. хуб, мекобем. гурӯҳи эҷодӣ ҳам ҳама рӯзадор аст, гурӯҳи техникӣ интизоршавӣ ҳама ба фикрам ҳушу хаёлашон на ин ки дар ана ҳамин саб балки дар анамин дег аст ва дар даруни вай дег чӣ кардем. хуб, рӯпуш инро ба ман бидиҳед бачаҳо. ана рӯпуш мо барои он ки помидорҳо камтарак тафт бигирад, бо як мегӯям карсон дам мепартоем. каме дам мепартем. алобро алобашро камтар мекунӣ ба фикрам, не? ман дигар езун намеандозам. ҳаминҳо кофиянд. хуб, то ине ки помидорҳои мо тафт мегиранд. хуб, шумо чӣ тайёр мекунед? ҳеҷ тайёр намекунам, реза мекунам қаламфури булвориро. ин ҳам вориди дег мешавад? бале бале. як он сирко чӣ? ҳозир мешавад, ҳамаш мешавад. марҳамат. ташаккур. ҳозир ман худро вонамуд мекунам ки ман пуштомани гандаи илтимос, ман метарсам. хуҷаста келини ман ман метарсам. ман пайкар накунӣ хеле. остиноя бар зада. хуб, албатта ин шӯхӣ аст. дар ёдам мезанад филми 12 соли интизорӣ. бисёр вақтҳо хуҷаста мегӯяд куҷое ки наравем, баъд ман бо ягон дӯстони худ агар шинохтам мегӯяд пуштомани золим. яъне дар пешонии ман аллакай ҳамин муҳр мондагӣ аст. пуштомани золим ва ин гуна, аммо ин гуна нест, чун ман бенивад пуштомани хуб ҳастам.
зиёд вақтое ки дар сайтҳои иҷтимоӣ сторис мекунем бо апам баъд подписчиконам менависанд ки ҳамон апаи ҳамон филме ки нав шумо тамом карда илтимос ҳамон апама гӯем ки камтар дар ҳамон кинои қасри ғам нақс шавад. ҳамин хел гапо мегӯянд. хуб мо инро тоза кардем. боз чӣ меандозем? сабзаҷот мешавад ки ин чеснокҳоро он ҷо гузорем. хуб мо сабзаҷотро реза мекунем. хуб ман дар ин ҷо шумо инои майда мекунед ё ҳамин хел калон калон? не майда мекунем. майда? бале бале. майда мекунед об мешавад мағзаш намегӯзад ё ки ҳамин ҳаҷмаш ҳамин қадар? не мағзаш намегӯзад. инро мо охиртар мекунем. ман тайёр кардамонам. як табақи тоза бошад апаҷон. каме укроп. саломат бошедтон. манам ба фикрам шамо хӯрдам. гарм аст ҳаво. каме укроп, каме гашнич. гашничои мо кани. каме гашнич. аз ҳамаш ками а? бале. ҳай аз ҳаҷми дегатон интихоб. лимон истифода намебаред? не дар ин ҷо лимон лозим нест. хуб чахоқбилиёро ҳар хел мепазанд бозур. ман як намудашро тайёр карда истодам ки маводҳояш дастрас ҳастанд барои ҳар як. яъне пайдо кардани онҳо ҳеҷ душворие намеорад? бале. хеле хуб. райҳон. медонед дар баҳор истеъмол кардани сабзавот бениҳоят хуб аст. яъне ҳам барои саломатии мо, ҳам барои оне ки ҳам барои оне ки яъне ягон касалиҳо бемориҳо дучор нашавем. бахшиш мебахшам. ҷасаҷон ҷон мебахшед вай дегатон намесӯзад? не ҳозир аниқ медонам. аллобаш беҳад баланд шуд. баланд. таблис лата анами ҷоша ман аста мебинам. ана хуб ина ҳаминҷо бомон месӯзад. стоп ин ҷо мегузорам. болои анану ба мемонди. обашу чӣ қадар зиёд баровардааст не? мебарорад алло бояд дигар. ман об нӯшида меистам то алқот тайёр шудамам. хуб мо ҳозир айни вақташ расидааст ки қаламфури булғориро андозем. исмаш аёдам не правильно. ин қаламфурои дарози тезакро кай меандозед? инам дар охир. бале. сирко ҳам дар охир? сирко дар охир бале. фаҳмом. ин хокиое ки мисол приправа мегӯянд ина вақташон ҳоли наомадааст. наомадааст. фаҳмом. ба назарам аллакай тайёр шуда. не ростиш гӯш намонда. ҳозир мо вақт дорем. хоб ич кор кушодана рӯзаамонро кушодем, аммо то ғизо хӯрдана ҳоло вақт дорем. бале. то ғизо хӯрдана вақт дорему лекин ман намедонам. ман ҳушам дар хӯрокпазӣ вай нашуда истояст. нафаҳмида истодам. ман ҳозир аҳина додам шумо дар бехи гӯшатон пудина мондед. райҳонро мондед. буш омада мест. ҳамин райҳонмонӣ ёдам ҳаст дидиҳои мо ҳамин гуна райҳон дар бехи гӯшат мемондам. бале. ва ин ёдам ҳаст дидиам ки аз шаҳринав буд фақат дар бехи гӯшашон райҳон буд. фикр мекунам шумоам аз ҳамон тарафҳо. мо дар шаҳринав зиндагӣ кардаем. хурдии ман дар ҳамон ҷо гузаштааст. то синфи ҳаштумим дар ҳамон ҷо. мо дар кадом мактаб хондаги ҳастед? ман аз синфи 1 то 4 дар мактаби оддии рақами 10 боғистони шаҳринав таҳсил кардам ва баъдан падарам ки хуб амин дар вуҷудам санъатро дид, маро ба мактаб мусиқӣ коллеҷ интернати ба номи Зиёдулло Шаҳидӣ дар шаҳри Душанбе. бале. беҳтарин. аз куҷо яке дар вуҷуди шумо ана ҳамин яъне майл ба санъат пайдо шуд? аз ҳамон рӯзе ки худамро шинохтам.
یعنی از همون روز که شما به دنیا اومدید من فکر از همون به دنیا اومدن خب باید نیست که من دایودم میدونی از روزی که من خودم رو شناختم من خودم رو میدونی از کی شناختم از 6 سالگی 7 سالگی اون طرفش دایودم نیست بهترین طرفش دایودم نیست یعنی شما از 6-7 سالگیتون میل به صنعت پیدا کردید بله چیسنوک مرحمت خب حاضر یک دقیقه سببگور پدرتون بود بله مادرم نیز میدید در وجود من خب پدر کلانی خونه است خودش مرا به و به فکرم حالا هم پدر و هم مادرتون به نهایت از اونی که شما در صنعت به نهایت معروف شدگی هستید من خود را معروف حساب نمیکنم چهره شناخته هستید آنها از این خیلی هم فخر میکنن خوشحال هستند برای هر یک هنرمند بسیار مهم است که خانواده سراول که در زندگی هر یک انسان والدین این یک نقش اساسی بازی میکند برای هر یک هنرمند بسیار مهم است که خانواده زید نباشند و برعکس دستگیری کنند و من از همین جهت زیاد خوشبخت هستم که خانواده من بله خیلی زیاد است بله خیلی خوب خجسته جون ما در این برنامه یک بخش داریم چی بخش بخش‌های سوال‌های منطقی خب یعنی من به شما سوال میدهم شما به این سوال‌ها جواب میدید یک دقیقه موش اومده است ما بازم یک بار دیگر تکرار کنم مردم در افغانی سلیوچنی در مسکه سلیوچنی خب گوشت رو میاندازید خوش رو سرخک کرده بریان میکنید بعدا چقدر کیلویی که گوشت باشد همون قدر کیلو پیاز رو ریزه کرده در آنجا وارد میکنید و بعد از پختن گوشت پیاز رو وارد میکنید و میکوبید پیاز که پخت ساکش رو که برآورد بعدا پمیدورهای بسیار هم مهم است که پمیدور رو از پوست شما بله جدا کنید و ریزه نو کرده همونجا گذارید بعد از که رویش رو میپوشانید و بعد از که کمی باشد پخت آبش رو برآورد قلنفور بلغاری رو میاندازید قلنفور بلغاری نیز کمی پخته شد چیسناک های ریزه کرده سیرکوی ریزه کرده حاضر ما میاندازیم подписчикои канали Tojikon Group ҳозир хуҷаста ҷон ба пуррагӣ ҳамаи маводҳое ки лозим аст дар дег яъне андозам меандозад ва баъд аз он мо ба бахши саволҳои мантиқӣ мегузарем бале хуҷаста ҷон чӣ тавре ки ман гуфтам мо як бахше дорем бахши саволҳои мантиқӣ ман ба шумо савол медиҳам шумо бояд ҷавоби онро пайдо кунед яъне ин саволҳо саволҳои мантиқӣ аст бояд хуб фикр кунед бошад якум савол дар як сол шумор дар як сол шумораи чанд моҳ 28 рӯз дорад дар як сол бале шумораи чанд моҳ як моҳ 28 рӯз дорад як моҳи феврал на ҳар сол гоҳ вақт 28 гоҳ нақс фикр кунед як бор дигар дар як сол шумораи чанд моҳ 28 рӯз дорад дар як сол шумораи чанд моҳ 28 дорад 12 офарин این خیلی باید کلا کار فرمایید آیا جمع برآورده است از جی کارو اندازم ممکن است شما زنگ من شما سوال می‌کنم شما جواب بدید بله چی در آب غرق نمی‌شود و هم نمی‌سوزد так چی در آب غرق نمی‌شود و هم نمی‌سوزد ماهی چی نمی‌سوزد در آب غرق نمی‌شود و نمی‌سوزد خب نقص فکر کنید چی در آب غرق نمی‌شود نمی‌سوزد چوب نه می‌سوزد که چوب بنزین می‌بسته چی گفتید ما در گوشنگی شما گفتی وقت ساختی دونه اجی چی در آب غرق نمی‌شود و نمی‌سوزد آیسبرگ یخ آفرین یخ اگر آدمی سبز رو بینیم چی باید کرد سبز بله سبز
одами сабз нест ку одами сабзро бинем чӣ бояд кард яъне ин бисёртар ба ронандаҳо тааллуқ дорад ман каме кӯмак як кунам қошуқ аҷика ронандаҳо одами сабз светофор офарин одам ки ронанда светофор сабз одами сабзро вай бале одам нест бале ку вай гоҳ вақт мешавад хеле мегардад бале бале хоб ман як қошуқ аҷика дохтам байни 32 ҷанговари сахт фақат як сарояндаи мулоим сароянда мард аст ё зан 32 ҷанговари сахт фақат як сарояндаи мулоим 32 байни 32 ҷанговар Байни- дар бораи ҷанговаро фикр накунам не ин умуман ҷанговаро ба дахл надорад не хам хеле савол намехӯрам хоб ин дар одама худаш ҳаст байни 32 ҷанговари дандон 32 офарин аммо сарояндаи мулоимаш ки бошад забон офарин бубинед қадар ман хуҷаста ҳамаро пайдо кард ман ягон суханам нагуфта будам 12 бародар паси якдигар меоянд якдигарро намегузаранд 12 бародар паси якдигар меоянд якдигарро намегузаранд ин хеле осон аст дигар меоянд якдигарро намегузаранд 12 бародар паси якдигар меоянд якдигарро намегузаранд намедонам осон аст подсказка бози кадом моҳ аст моҳстора чӣ мебиси 12 бародар паси якдигар шабу рӯз 12 задам пас гап закун 12 бародар паси якдигар мераванд якдигарро намегузаранд чӣ хел намегузарам 12 намедонам чихе дар як сол 12 моҳ офарин ози шумо хе савол натенӯ замин бинандагон мебинам мегам хуҷаста не баръакс барои чи саволҳое ки дар боло буд пайдо кардӣ мантиқан ҷавоб додӣ мешавад на ҳамаи мо метавонем яку якбора ба ҳамаи ин саволҳо ҷавоб диҳем хоб бо чашми пӯшида чиро дидан мумкин торикиро не хобро офарин бубинед ба ҳама саволҳо комилан хуҷаста дуруст ҷавоб дод паймофакар амон читон светатонро тиед инҷа чароғамро ҳозир фурӯзон мекунаму ба хуҷаста кӯмак не бине худатон ки махсус мана бине бинед ман мунтазир ки кай ҳозир ин ғизо болои тавақ мешаваду дар дастархон мо нишаста бо гурӯҳи техникиву эҷодии худ мазза карда мехӯрем ҷои асосӣ омад хоб ҷои асосияш хоб мо аз ҳамин спетсияҳо хокаҳо бале гашничи хушки куфташуда як қошуқ чашмам сӯхт хоб инаш кориандр инам амон кориандр дар ҳамаи мағозаҳо ҳаст бӯяш бениҳоят хуб ва бисёр номи ҳаминаш химтар аст шояд ягонташ хмели сунели ман ин ба фикрам ба тоҷикӣ намедонам аст хмели сунели бале тамом хоб боз чӣ андохтем каме мекобем оби даҳанам рафт дигар тоқат карда наметавонам шумо бинед дар ҳақиқат ягон қатра дар ин бек аз об истифода бурдода набудан дар ин ғизо ҳамааш бо яъне бо ана ҳамон соки ҳамон сокаш бале хоб ин зачоқчаро ман гирам марамат
он специяҳои андохтаамон якчанд дақиқа. ҳозир чӣ меандозед? Ҳозир Кабутӣ? як бораки. Аввал аз як дақиқа. бовар кунед бӯяш алага ба билим заду дига ман намедонам чӣ гӯяд. ҳозир як дақиқа аз занҷибил. забонам аз гап мемонад ҳозир. занҷибил реза нокарда дарунаш меандозем. Аҳа. баъд ин касе ба ки ғалтад а? не ира охир дар охир вақти кашидан мегирем баъд. Мегирем? ин табас аст фикрам. инҷо кабутӣ гашнич аст, укроп аст, райҳон аст ва шавил. ба тоҷикӣ чӣ мешавад? Шавил мешавад. меандозем. бениҳоят хуб, бениҳоят. хоб инро накофта болояшро ҳамихе буғ мепӯшем. ман як аловашро бинам. хоб бад нест. ин ғизо дар фазои табиат дар моҳи шарифи мубораки дар рамазон. моҳи шарифи рамазон, яъне бубинед қадар роҳат аст ва дар ҳақиқат вақте ки дар боду ҳавои тозаи тоҷикистони азизамон мо худро бениҳоят ҳам хушҳол ҳис мекунем, ҳам озод ҳис мекунем ва метавонем дар ана ҳамин вақт омада як барномае тайёр кунему ва ғизо бо хуҷастаи азизамон тайёр кунем. хоб ҳамон лаҳзае ки мо занҷибилро реза нокарда андохтему, гашничро аз болояш мондем. хоб алобро пас мекунем. худаш дар ҳамон хиштҳояш бояд як 15 дақиқа дигар таф метем, баъдан мекашем. хуб подписчикони канали Тоҷикон Груп, баъд аз чанд лаҳза омода бошед ва бо мо ғизои беҳамтои хуҷастаи Мирзовалиро ки ном дорад чахохбилиро мазза карда бихӯред. хай инак лаҳзаи аз ҳама асосаш дадададан ана дадададан инҳоро мегирем. хай инҳоро ҳатман мегирем. хоб медонед хубии ин ғазо дар чи аст ки бинед мо об намеандозем, ҳамаш аз соки худаш тайёр шуд. дар ҳақиқат хоб бед бе ман қапам ту каш ман хеле осонтар. бисмиллаҳирроҳманирроҳим. аммо мурғакошам каша ман гӯшта бениҳоят дӯст медорам. барои ҳамин хуҷаста дастако дарда набина духтаре. аз намудаш ин барои гурӯҳи техникӣ барои наворбардоронамон боз таваққаст. ма бачаҳоям гӯшна мондан, ҳама рӯзадор. хай бигӣ акун барои бачаҳо гуфта шумо гӯшташа зиёдтар ҳамон ба мемонед баъд. не шумо ба мегузарам, гузоштам ба шумо. як табақи дигар буд амонҷо. ана меҳроҷон гирина 4 тавақ. офарин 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 ҳамаша каша намун наздикш кунед. ай почаме тамоман хуб акун ба сари дастархон мешинем. хуб инак азизонам ғизои хуҷаста омода шуд ва мо ҳоло сари дастархон нишастаем ва алон ман чашиданиам намакашро ҳамаи он чизое ки хуҷаста онҷо ворид кард фикр мекунам
ин ғизоро хеле ҳам бомазза кард. Хай бисмиллоҳи раҳмони раҳим гуфтам мечашам. Хуштомани золим чӣ мегӯяд? Ман ҳамчун хуштоман эксперимент мекунам. беҳамто не ҷиддӣ мегӯям, бениҳоят бамазза. хуҷастаи азиз, ин тӯҳфа барои шумо. Ташаккур. тӯҳфаи бениҳоят фикр мекунам барои ҳамаи мо гарон аст, аз ҳамаи он чизое ки мо дорем. ва ташаккур мегӯям ба шумо барои лутф карданатон, барои дар барномаи мо иштирок карданатон. ва ана ҳамин тӯҳфаро аз мо, аз канали Тоҷикон Груп ба шумо. Беҳтарин тӯҳфа аст. Ташаккур. Саломат бошед. Агар чӣ гуфтание доред, марҳамат. ман мехоҳам ба тамоми бинандагони ютуб канали Тоҷикон Груп ва куллан ба тамоми мардуми сарбаланди тоҷик дар ин моҳи мубораки рамазон тамоми хуши зиндагиро таманно кунам. бигзор ҳамон вақт хуш бошанд, хушбахт бошанд ва дастархони пур аз нозу неъмат дошта бошанд. наздиконашон, пайвандонашон сиҳату саломат бошанд. Ташаккур. ва боқӣ худо нигаҳбони шумо. Ташаккур. ба шумо низ ташаккур офай муфаккарҷон. Саломат бошед. ин якум барномае аст ки ман бо апам вай мекунам. Хоб мо дӯст ҳастему. Бале, бале. дар якум бор бале ҳам барои шумо ҳам ин таҷрибаи нав аст. бале, барои ман ин таҷриба аст ва бо хуҷаста, яъне ман ҳамчун ровӣ, хуҷаста меҳмони мо ва фикр мекунам ин барнома ба ҳама хуш меояд, чун худи моҳи шарифи Рамазон моҳи пурбаракат аст, моҳи бениҳоят покӣ аст, тозагӣ аст ва ба ҳамаи шумоён азизонам барори кор хоҳонам. бигзор худо нигаҳбонатон бошад. боқӣ сиҳату саломат бошед. Хайр.